Ассалому алейкум дӯстони азиз, ин шабакаи Голос Мигранта мебошад ва ман Ҳабибулло Қурбонов бо шумо ҳастам. Дӯстони азиз, имрӯз мо дар якчанд масъалаҳои муҳим ҳамсӯҳбат мешавем. Масалан, дар бораи сафари Медведев ба Душанбе, дар бораи ҷанги тоҷикҳо бо доғистониҳо ва ҳамчунин дар бораи аз дасти тоҷикон дар аэропорт гирифтани зиёда аз 2 миллион рубл. ин аввал дӯстони азиз, то охир тамошо кунед. Ман дар масъалаи он бо шумо суҳбат мекунам ки шумо ҳам бояд чӣ кор кунед ки пулҳои шумо дар аэропорт нагиранд ва пулҳои ин бародарҳоро барои чӣ гирифтанд. ширкати даво ки аз бародарони тоҷик аст, барои нафароне ки харобу лоғар ҳастанд ва умуман иштиҳо надоранд, як курси беҳтаринро пешниҳод мекунад. ин курс аз ду дору иборат аст ки яке сенол ном дорад, аз Арабистон оварда мешавад ва дигаре самиюнван ки аз Индонезия оварда мешавад. сенол барои резондани кирму паразитҳо аз рӯдаи меъдаи шумо ёрӣ мерасонад ва самиюнван бошад барои овардани иштиҳо, барқарор намудани вазн, яъне гирифтани вазн ба шумо кӯмак мерасонад. агар шумо харобу лоғар ҳастед ва мехоҳед ки иштиҳои шумо барқарор шавад ва шумо вазн бигиред, ба ин рақамҳое ки мебинед занг занед ва ин курси ширкати даворо истифода бубаред. Дмитрий Медведев рӯзи 12 октябр ба Душанбе сафар кард барои иштирок дар вохӯрии сарони кишварҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай. бисёри муҳоҷирон хаёл карданд ки дар ин вохӯрӣ ҳам ягон масъалаҳо баррасӣ мешавад дар бораи муҳоҷирон. ба ман як чанд кас навистанд ки ягон хабар ҳаст ё не, яъне муҳоҷирон дар назар доранд хабар, яъне ягон хабари оиди муҳоҷиратро. вале не дӯстони азиз, чунин хабарҳо баррасӣ нашудааст, чунки мо ҳам дар ягон ҷо наёфтем ва агар дар оянда ягон гап шуд, ҳатман ман ба шумо маълумот медиҳам. дар сомонаҳои интернетӣ ва шабакаҳои телевизионии Русия як хабари нав паҳн шудааст ки дар Санкт-Петербург тоҷикон бо доғистониҳо ҷанг карданд, яъне сабаби ҷанги онҳо як духтари қирғиз будааст ва дар натиҷа тоҷикҳо бо корд як доғистониро куштанд ва як нафари дигарашро ҷароҳати вазмин доданд. вале як рӯз пеш боз хабари дигар паҳн шуд ки онҳо тоҷикҳо набуданд, яъне онҳое ки доғистониро куштанд ва як нафари дигарро ҷароҳат доданд тоҷикҳо набуданд, балки як бандаи ҷиноятӣ ки аз кӯдакҳои ноболиғ иборат аст, як бандаи ауе мегӯянд, ҳамонҳо буданд. ин бандаи ауе ки бисёр як бандаи номдори ҷиноӣ аст, аз ноболиғон иборат аст, онҳо шабона гурӯҳ ба нафарҳое ки тоқа ҳастанд, як нафару ду нафар ҳастанд, ҳамла карда бо кор онҳоро мезананд ва ҳар чизе ки доранд аз онҳо мегиранд. мо умедвор ҳастем ки дар ин ҷиноят тоҷикҳо даст надошта бошанд ва намехоҳем ки бори дигар номи моро дар Русия сиёҳ кунанд. хулоса дар ин мавзӯъ агар ягон хабари аниқе пайдо шавад, ман дар наворҳои оянда ҳатман ба шумо мерасонам. дар аэропорти Красноярск як ду рӯз пеш ду тоҷикро боздошт карданд ки онҳо бо худ пули зиёд доштанд. яке зиёда аз 1 миллион ва дигаре 900 000 рубли русӣ доштанд. онҳо мехостанд ин пулҳоро ба ғайриқонунӣ ба ватан бубаранд, вале мутаассифона онҳоро боздошт карда пулҳояшонро аз дасташон гирифтанд. дӯстони азиз, ман ҳоло ба шумо ҳамашро мефаҳмонам ки барои чӣ пулҳои онҳоро гирифтанд. мувофиқи қонунҳои Русия бояд ҳар чизе ки шумо аз Русия берун мебароед аз $10,000 агар арзишаш боло бошад, фарқ надорад ки он пули рубли Русия аст, пули евро аст, тиловори аст ё ягон ашёи қиматбаҳо аст, агар нархаш аз $10,000 зиёд бошад, шумо бояд декларатсия пур кунед ва дар онҷо нишон бидиҳед ки бори шумо чанд арзиш дорад. агар аз $10,000 поён бошад, шумо метавонед ки бо коридори сабз равед. дар онҷо ду коридор аст дар аэропорт, яке сабз ва дигаре сурх. сурхаш барои онҳое аст ки чизҳое ки бо худ мебарад аз $10,000 зиёд аст ва дар онҷо бояд декларатсия пур кунад. агар шумо чизҳои аз $10,000 зиёд доштагиро декларатсия пур накунед, бо коридори сабз равед, дар онҷо шуморо таможня служба аст ки шуморо тафтиш мекунад ва дар ҳолати пайдо намудани он ки яъне пули шумо аз $10,000 зиёд аст ё ин ки ягон тиловори шумо аз $10,000 зиёд аст, онҳоро аз шумо мегиранд ва барои фиреб карданатон ба шумо мувофиқи қонунҳои Русия ҷазо пешниҳод мекунанд. анакнун ин бародарҳое ки пулҳояшон аз $10,000 зиёд буд ва инҳо ба декларатсия пур накарданд, ба коридори сабз рафтанд, онҳоро қапиданд, аз $10,000 болоашро мегиранд, аз $10,000 поёнашро ки иҷозат ҳаст ба онҳо медиҳанд, вале барои дуруғ карданашон онҳоро
ҷазо ва ҷарима дар пеши интизор аст. шикале ки дар қонунгузории Русия гуфта шудааст, ҷарима чӣ гуна аст? Он маблағи зиёдие ки шумо барои фиреб мехостед ба ватан бубаред, 2 баробарди ҳамон маблағ шуморо ҷарима мекунанд. ин маъни онро дорад ки яъне пулҳое ки дар даст доранд ҳамаашро мегиранд. ва ман ба ҳамаи шумо пешниҳод дорам ки дӯстони азиз, агар шумо низ ҳамин хел маблағҳои калон дошта бошед, бо худ набаред, бо системаҳои интиқоли маблағҳо ба ватан равон кунед. Масалан фарз кардем ки шумо 1 миллион рубл доред, 1% мегирад золотая корона ки ҳамагӣ 10 000 рубл мешавад ва бе ташвиш пулҳоятонро шумо ба хона равон мекунед, ягон кас аз шумо пулҳоятонро намегирад. агар шумо дар бораи золотая корона ягон маълумот надошта бошед, ман ссилкаашро дар поёни навор мемонам. ин приложение аст ки шумо метавонед скачат карда телефони худ установка кунед ва ҳамагӣ дар баробари 1% маблағҳои худро ба ватан равон кунед. ва дар охирин навор ба шумо гуфтаниям дӯстони азиз ки ман ҳатман як навор дар бораи аэропорт ба шумо тайёр мекунам, яъне ҳамаи қоидаҳои аэропорт, декларатсия чист, барои чӣ пур карда мешавад ва дигар қоидаҳояш ҳатман як навори хуб пешкаши шумо менамоям. ҳатман мунтазир бошед. ин навор агар ба шумо маъқул шуда бошад, лайк гузоред ва дӯстони худ поделиться карданро фаромӯш накунед ва ҳамчунин ба шабакаи мо обуна шавед. хайр дӯстони азиз, то наворҳои оянда ба шумо барори кор мехоҳам.